тренинг бо ташаббуси муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ дар якҷоягӣ бо маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ, Институти миллии тадқиқотии мероси фарҳангии Ҷумҳурии Корея ва шарикии маъмурияти мероси фарҳангии Ҷумҳурии Корея аз 18 сентябр то 6 октябри соли 2023 баргузор мегардад. Он тавассути лексияҳои сатҳи баланди интерактивӣ, машғулиятҳои амалӣ аз ҷумла кори гурӯҳӣ ва боздидҳои омӯзишӣ гузаронида шуда, иштироки кормандони бахшҳои гуногун ва фарҳангҳои мухталиф муҳити мусоида фароҳам меоварад, то муошират ва иштироки муассир таъмин гардад. Дар давоми тренинг бо истифода аз захираҳои мавҷуда ва ташаббусҳои дахлдор алоқамандӣ миёни илм ва нигоҳубини коллексияҳо дар заминаи маҳаллӣ омӯхта мешавад. Дар тренинг ширкаткунандагон дар мисоли муассисаҳои худ сатҳу раванди омӯзиш, табодули таҷрибаҳои дахлдори кишварҳои худ, пешниҳоди лоиҳа оид ба беҳтар намудани нигоҳубини коллексияҳо ва устуворӣ дар муассисаҳои худро ки тавассути истифодаи усулҳои илмӣ амалӣ мегарданд баён менамоянд. дар осорхонаи миллии Туисон коллексияи мусаввараҳо, коллексияи пайкар ва нимпайкараҳо, коллексияи осори чӯбӣ, коллексияи матоъҳо ва ғайраҳо ҳифз ва нигоҳдорӣ карда мешаванд, ки онҳо албатта барои худ талаботи махсусро талаб мекунанд. Дар самти боз ҳам беҳтар хубтар намудани савияи дониши кормандони соҳаҳои мухталифи осорхонаи миллии Туисон як тренинги байналмилалӣ баргузор гардида истодааст, ки дар доираи ин тренинг имкон аст то мутахассисон савияи дониши худро барои ҳифзи дурусти мероси таърихӣ ва фарҳангӣ боз ҳам баланд бардошта бошанд. дар ин чорабинӣ ҷавонон ва мутахассисони касбугори гуногуни соҳаи осорхона аз 20 кишвари ҷаҳон иштирок намуда маълумотҳои вобаста ба ҳифзу нигаҳдошти мероси таъриху фарҳангиро дар осорхонаҳои худ баҳри дигар иштирокчиён баён менамоянд. тренинги мазкур саводнокии илмӣ иқтидори иштирокчиён ва муассисаҳои онҳоро баланд бардошта ба онҳо имкон медиҳад то падидаҳои марбут ба харобшавиро, ки ба коллексияи мероси онҳо таъсир мерасонанд, дарк ва устуворона идора намоянд. Бояд қайд намуд, ки дар заминаи сиёсати фарҳангпарварона ва дастгириҳои мунтазами асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 ҷумҳурии Тоҷикистон узви маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ гардид. ин дастоварди беназири соҳаи осорхонашиносии мамлакат имкон медиҳад, ки мутахассисони ҷавони соҳаи осорхонашиносӣ аз зумраи тармимгарон, таҳкимгарон, бостоншиносон, дизайнерон ва дигар бахшҳои ин соҳа дар курсҳои кӯтоҳмуддати байналмилалӣ иштирок намуда донишу таҷрибаи тахассусии хешро мукаммал гардонанд. дар ин замина муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ тавонист дар як муддати хеле кӯтоҳ дар якҷоягӣ бо маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ бори нахуст дар кишвар чунин тренинги байналмилалии омӯзишӣ ташкил намояд. маврид ба зикр мебошад, ки дар тренинги байналмилалӣ 26 нафар аз кишварҳои Бруней, Бангладеш, Бразилия, Миср, Ҳиндустон, Кения, Урдун, Покистон, Фаластин, Гвинеяи Нав, Филиппин, Сингапур, Таиланд, Узбекистон иштирок намуда мутахассисони бо таҷриба аз кишварҳои Ҷопон, Дания, Малайзия ва Сербия ба онҳо машғулият мегузаронанд.